Алло. Бале, бале. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ, бале. Саломатӣ хубе, ака? Ташаккур, бародар, гап зан, бале, гӯш кесем. Ма чӣ гуфтани будам ба ҳамин мардум? Мардум да гуфтанием, ки э бародаро, шумо дидастем, ки Раҳмонов ба куҷо бурдестай. Як қубча ортон 300 сум шид. Дар давраи ҷанг як қубча ор 300 сум набуд. Ҷанг буд, 300 сум набуд як қубча ор. Бовар кунем, бародаро, ку мардум гарени азоб кашидистай. Мардум ай Тоҷикистон ку кӯчбаншона гирифтестан, бироместан. Э мардум, зодгоҳша, дар ҷое ки таваллуд шидагай, партофтесташ, бирома рафтестай ай қинии зиндагира. Ба Худо қасам, толибон не, тай хитой бурдестайтон. Э мардум, тай хитой бурдестайтон. Ҳар рӯз аму одамо мераванд, аму ҷое кор мекунанд, заводои тилло дар дасти хитоё, заводи охир, аму алюминий завод дар дасти хитоё, тамоми ҷо дар дасти хитоё. Ай бача, шумо дар Россия мурдестен, дар хунукӣ азоб кашидестен. Фарзандои любой Тоҷикистон дар барои ҳами любой семьяе несте, ки се чор кас дар Россия набоша. Ҳамаи, ба Худо, ҳамаи нами наму Эмомалӣ мега, ки калағауз мега, ки э наму Тоҷикистон ба пеш мега ку, я шиёри ахмақонаи паати девона дора. Амура охир аму қишри наму ба қуввати солими бардами ҷомеа мехеза, кашбела дар сари гардан мекуна, ба пеш мерава. Касои храмоиша дар намуҷа чумоқ кестай, салафиш гуфтестай, анафиш гуфтестай, кадафиш гуфта, бурда судш кестай. Охи дига куре на фарзандта суд мекуна бегуноҳ, бо дар худат мефурӯшад. Агар ҳами Эмомалӣ ку бимбирав, баъд мардум ҳами сари қудрат бигӯянд, ҳами мардум ҳами тахтиша чапа куна ку, ай мода мардуми беномус, бенанг, бовар нест дига дар ҳами дунё нест. Ай мардуми тоҷик да беномус дига нест. Агар ҳами Раҳмонов бимбираву, мо ҳаму чапа кунем авлодша, ба Худо қасам, дига ҳами мардум да ку ман нома ман ҳами ҳами тоҷикӣ мехат мезанам хидма. Бовар кунем, бародаро, ба номи Худо қасам, шапар шидагим ай дастаи нами тамошои нами барномаора, ҳамаи намира мебинам. Ба Худо ку, бачаи тоҷика киштан, ту мегӯӣ, ки пага акай тура намекишанд. Ту фикр кестай, ки э бачаи тоҷик, шумо любоед мара гӯш кунед, ман ай Кулобам. Ба номи Худо кун, ами имрӯз намо ҳамсоятона бурдан, суд кардан, пага фора на фора мия ку, бачаи тура мебара, суд мекуна, дилу ҷигарат мереза ку, дига кунта мекани, бод мекунӣ ку, ҳичи фоида намекуна. Фаҳмиди? Ҳамсоя дари тура ӯй намекуна. Ту имрӯз бихе пишти ҳамсоя та буги, агар намо ҳамсоя салафияй чизе боша, ҳамун одам накиштай, ҳеҷ ҷиноят нест. Дар назди Худованд гунаҳгор бишай, дар назди Худованд мешай. Охир ҷиноят нест, ӯ одам накиштай, ҳамун бечора ягон кор накардай. Ту чиба пушти ҳамура намегирӣ? Қонун дар гуфтагӣ нест, ки салафия бар судш кун ё ки бехудое бар судш кун, ё ки вообще атеистай ӯра бар суд. Ҳақ надора, қонун ҳақ надора ҳамин кора бикуна. Охи чиба ки шумо пушти ҳамин ҳамсоята намегирӣ? Агар ту ҳамсоята дӯст надорӣ ку, пага ба номи Худо ҳамура мебаран, суд мекунан, рӯз дига хонаи ту меояд, рӯз дига меяд, духтар пешт мегирам, мебара. Ман ин гапа гуфтагӣ будем ку, Муҳаммад Иқбол бародар, бо мебумаш. Ман ҳамин передачаро тамошо мекунам. Имрӯз ай кор барвақттар биромадам, гуфтам, ки кубея бидроман диранда, чӣ гапай? Бовар ки шарпарӣ рафтум, меёнам кандагия яки местум ку, дардам мекунам. Мардуми мо бесаводанд, медроянд, як чизое мегӯяд, ки ҳами чоплусо. Охир чоплусе паданалат, ту тай хитой бурдестай тура, ту хоки пои наму урус шидагӣ. Охир дига читон монда? Шумо ақл дорен, надорен? Шумо мебурен, пишти як одамеро мегирен, ки охир тамоми кортон кардагия, ё шумо ай маҷбуритонай? Намефаҳмам дига, ба Худо, бародар. Рост мегӯй. Ба дараҷаи оддӣ зиндагӣ ку қиин шидагия. Оли мега ор 300 ку, ҳами ростай оки 300. Ай дароз занг зад, ай Шуробод занг задан, 300 сум. Ай пеши худам нагуфтестам и гапа, мардум ӯ 300 сум гуфтестан. Ман Вақте Дарвоз занг задам, барои ҳам масъала ҳам занак кампир, ки ҳамун занак кампира баъзе маълумотҳо барош гирифтем, ки кияй ҳамун занак кампир, чӣ хели занакай. Масалан, як доруфурӯшӣ доштааст ӯ занаке кампири Дарвозӣ, дар пеш Раҳмонов гап мезадагӣ. Гуфтан, доруота дига иҷозат наметиҳем, ки фурӯшӣ. Ягона коре, ки мекунӣ, ту бояд хези бирай, Раҳмонова хушомад бигӯй. Раиси ҳукумати ноҳия гуфтаасташ, амният роиш кардагиан, ай амният даъватш кардагиан, чанд қа гуфтагишан, ки чӣ хеле гап мезанӣ, чӣ кор мекунӣ, Раҳмонов чӣ гапҳоро дӯст медорад. Инам тари корора бачааш мехеза, мегаш, ки ту чӣ да гап задӣ, мана шарманда кай, рафти Раҳмонов ачоқ гирифтӣ, баъд дар пеши мардум чӣ хеле гап мезанам, нигоҳ мекунам. Ҳамин чизоро ман пурсидам. Баъд гуфтанам, ки охи о инами 300 сумай, о дар Хориқ 300 сум як чизи нест. Инаму чоплус наму чоплус медроя, гап мезана, наму фикр намекуна, ки ҳами гапзанӣ ҳаму Тоҷикистона ба қафо кашиданай. Бале, сад Ба дарсад. Худо қасам, э мардак, ту ақлта дар сарат бигӣ, ки ту як гапа мегӯй, ту Тоҷикистона ба қафо мекашӣ. И президент мерава, бо дар ҷои и мия бачааш, бо бачаи ияни мерава, бо дар ҷои мия навасаш, бо дар навасаш ани мерава, бо дар ҷои навасаш бо мия куни косаву абераву чабераву хабераш. Охи, ами ҳамаи ами як функсияро иҷро мекарда дастан. Агар ами режими ами бобошон бираванд, мардум изнасиловать, фурӯхтани порчаи замин. Охи, дига ягон чиз дига намонда. Ӯ зам мардума мегӯ, ки мардак, ҳами замина фурӯхтанд. Бидро интернет биза, тамошо ку, охи, статистикаро нигоҳ ку. Ту мардаки беақл нести. Охи, дига чӣ то монда? Не масҷид рафта метавонӣ, не хона баромада метавонӣ. Инами охи як нами зиндагӣ вазмин, нами як заноза вузат сешидагия мардумда. Инами қадар гап мегӯм. Мефаҳмам, мефаҳмам, бародар, ба Худо қасам, ин зулм агар Инаями бихезем я охи, ба Худо, ояндаи кӯдакотон хароб шидеста, ояндаи кӯдакотон фаршиви шида. Ба номи Худо, фаршиви жизнь, нами як ҳаёте, ки дар паси пардаҳо тоҷикам, ки дар паси пардаем, ҳеҷ кас нестам. Ай паси парда овоз буроместа. Э мардум, ба номи Худо ку, зиндагӣ ба дараҷаи олиш бад шидеста. Боз ина нигоҳ кунед, ҳами мардуми урус, мардуми узбек ҳамаша Россия рафтеста. Барои чи? Заводо ҳуйшидан, фабрикҳо ҳуйшидан, ҳамаи намо ҳуйшид. Охи, дамо ҳамаи чиз патаро шид, ҳамаи чиз кӯна шид, биромад, ҳамаи чиз металл дар рафт. Э мардумо, заводотон металл дар рафтеста, надорен ҷои кор. 2 рӯз пас ган ами ҳукумат мега, ки чор тума тра чиба пенсия бидам, я пенсия пири 100 сумай, 100 сум метиам, қати дандонот мерезам, мемри, мерай. Трус дар ҳами чи, ба Худо, ҳами бачаҳо мебиранд, дар ҳами ҷа гап мезананд ку. Ман ягон группада нестам, мара просто мебинам ку, ҳами долбоёбский ҳами гапҳоро мебинам. Мебахшем, бародаро, яхе ҳами чоплуси беақлш мебинам, гап мезананд. Охе, ту аму қадар касе, ки аму як семья полный разрушать шидеста, як семья полный мурдеста. Ҳар рӯз ку, ҳар рӯз семьё ҷазир шидестан, ай дастаи кишнакишон, ай дастаи бекоришон. Ҳама амира мефаҳмам, ба Худо қасам, бародар, ҳама амира мефаҳманд, вале афсӯс, ки ино чашми бино надоранд, гӯши шунаво надоранд. Ба Худо, мебинанд, не ки не мебинанд, мефаҳманд, не ки маҷбуранд. Беномусам. Хай, ака, ҳамун беномус кичидиам тари мешавад, бале. Номи Худо ку, қудрате ки мо халқ дорем, ягон чиз надорад. Э мардум, ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Меоя, аҳамиятаю фарқ надорад, кия милесааю кадоме ҳаста, меян, ами як дар як кас ҳамсоята мезанад. Ба номи Худо ку, калтика бигирем, буброем ку, нами буброем ку, дигар намо одам ҳаёт шуда намеояд. Ба номи Худо қасам, ба Худо қасам. Бародари гиромӣ, комилан гапҳо дурустад. Бародар, дурустай, бале, хеле мехоҳем гӯш кунем шуморо. Бародари гиромӣ, 10 дақиқаше суҳбат дорем. Мо аз 2 дақиқа зиёд барнома қабул намекунем ва ҳозир 27 000, яъне занг омадагия. Бахшиши хеле зиёд, аз 2 дақиқа зиёд суҳбат намекунем, вале шумо ина ҳудуди 10 дақиқа суҳбат карда. Иншоалло, барномаҳои дигар аз аввал дохил шед, суҳбат кунед. Аллоҳ ҳифзтон кунад, бародари гиромӣ, саломат бошед. Саломат бошед. Бихезе, халқ, истеъфо! Истеъфо, раҳмат. Дӯсто, истеъфо ҳаматон. Саломат бошед, бародар.